ассалому алайкум дӯстони азиз ва обунатчиҳои канали мо Арзон TJK. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон, одамое ки мошинҳои арзон дархост кардагӣ, ина марҳамат шароинар дар канали Арзон TJK мошинҳои арзона имрӯза пешкаш мекунем. Ва агар шумо мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед дӯстони азиз, марҳамат дар WhatsApp мо 911 32 44 44. дар WhatsApp хулоса суратҳоша қатъи маълумотҳои пурраш равон кунед, реклама карда иншоалло ки дар ҳамин 3-4 рӯз фурӯхта медиҳем. Хулас дастгириро фаромӯш накунед дӯстони азиз, аз куҷое ки хона ё ки мошин лозимтон бошад дар таги комментария нависед, ҳаракат мекунем дар навори оянда пешкаш мекунем. дӯстони азиз, навори беҳтарин шуда дастгири моро фаромӯш накунед. Ба ҳаматон тамошобиҳо фароғатдоро хоҳон ҳастем, зиндаву сарбаланд бошед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин мошини фурӯшимо дар навори имрӯза Hyundai Avante аст ки соли 2009 сол. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Краскааш сабсафед, мотор объём 1.6 литрай, коробкааш бошад автоматикай. Сӯзишвараш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин 4 та баллони пачка дорад дӯстони азиз. Хулас бе ягон расход 4 та электропакет, мултирул, монитор ҳам дошта будааст. 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия кардагии тайёрай. Мошин дӯстони азиз бе ягон расход нархша 80,000 сомон диш мега. ҳатман аз номи сомонаи мо Арзон TJK гап занед. Иншоалло гуфтагия ки боз арзони хуб мекунем. Кадомое ки мошини хар бошад дӯстони азиз, мошини беҳтаринай. Hyundai Avante 2009 сол бо мотори 1.6 камрасход хулас. Бензини холе қади ҳаракат мекунад. нархша 80 та мека. ҳатман аз номи сомонаи мо салом расонед ва дар рақамҳои 2828 рақамҳои WhatsApp, рақамҳои дастӣ дорад, метавонед дар тамос боред. ва дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо Volkswagen аст. Volkswagen фурӯшӣ 4WD соли 2024 сол. Мотор объём 1.5 литрай, пробегаш гуфтагия ки 4000 километр гаштагия, коробкаш автоматикай. Хулас мошин айни ҳол қарор дорад дар Америка ва шароинар. Сӯзиштарияш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин бе ягон расход 2024 сол иваз ҳам мешавад ба хона гуфтагиай. нархи ҳамира $25,000. заказ аз Америка метавонед дар рақамҳои рекламда, рақамҳои Америка мондагиай, охириш 3115 рақамҳои WhatsApp-шон 24 соат кор мекунанд, метавонед заказ кунед. ва дӯстони азиз, сеюмин эълони мо мошини Musso фурӯшӣ аст. соли 2002 сол. коробкаш механикаи, сӯзишварияш дизайни қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтагия ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотор, коробка, хадаҳои 100% қарор дорад. айни ҳол дар ноҳияи Испитамен. нархи мошина шароинар 63,000 сомон мега. 4 та баллони 70 ё ин ки 80% дорад. мотор, коробка 100%, шассияташ мега. боз гуфтагия ки савдои хуб мешавад. савдо дар назди ҳамин мошин гуфтагиай. дар рақамҳои растискиш WhatsApp дорад дӯстони азиз, рақамҳои 985 32 31 04 рақамҳои дасти. дӯстони азиз, чорумин эълони мо осиёби фурӯшӣ аст ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, қарор дорад дар ноҳияи 5. нархи ҳамин осиёба шароинар 25,000 сомониш мегаҳад. ҳозир ҳамин хади сезони яъне ки гандумдаравӣ ва гандумзанӣ шудагия ки гуфтагия ки дар ними соат якта қобчара дар 25 ними соат, яъне ки якто қобчара полни орд мекунад, орди беҳтарин. нархша 25,000 сомониш мега. нархи ҳамин аппарата, нархи ҳамин осиёба дӯстони азиз, дар рақамҳои растискиш 915 231 95 39 қади метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. сезони тарбуз омадагия шароинар. шумо ҳолиам ба ҳамо газели кӯҳнатон гаштаесен ки фақат ба телақади заводӣ мешавад. пала ҷамъ кунем ки якта анархали газели беҳтарина бихарем. грузовой газел соли 2012 сол. мотораш гуфтагия ки крайсерай.
сӯзишҳояш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Дар беҳтарин ҳолат коробкаш механикай. Документҳош то моҳи декабр, яъне ки ҳуҷҷати солонааш ҳастанд. қарор дорад дар ноҳияи қумсанди нархи газели дӯстони азиз 105,000 сомониш мега боз савдои хуб мешавад. Дар рақами 968 886 70 88 қадам метавонед ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари мошини фурӯшимон Nissan Maxima аст ки солаш 1997 сол мебошад. мотори объём 2 литр, коробкаш механикаи, сӯзишчорияш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтааги ки 1 сола ҳуҷҷат дорад. Утилизатсия кардаги тайёрай. Коробкаш механикӣ гуфтем. Қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Хуросон нархи мошина дӯстони азиз 18,000 сомониш мега иваз карда мешавад ба ягон Opel Caravan простой. Баъд гуфтааги ки дар болои мошинам ма пулот метавонам дар болои мошинат. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастиш 907 10 19 00 қадам метавонед дӯстон ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо станоки хишти хом аст ки дар беҳтарин ҳолат мебошад ва яъне ки ҳамин ду-се каса кор мекунанд. гуфтааге ки проверкаш кардем, дар як рӯз аз 600 дона то 800 дона хишта яъне ки мерехтад аз шерунар. станоки хишти хом қарор дорад дар ноҳияи 5. нархи ҳамин станока шерунар 23,500 сомониш мега. ҳатман аз номи сомонаи мо арзон теҷи салом расонед. боз муомилаи хубам дорад. дар рақамҳои 008 44 02 59 марҳамат ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо гурӯзавои газет аст ки солаш 2000 сол, моториш сотка, документи солона дорад. Утилизатсия кардаги тайёрай. ин бародармон хелеш айни ҳол дар Федератсияи Россия мебошад. мисол гуфтааги ки ягон одам нест ки ҳайш кина барои ҳамин хотир балонаша синема кардагиай. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи газели шерунар 28,000 сомониш мега муомилаи хубам дорад. савдо дар назди газел. дар рақамҳои 922 813 27 77 метавонед дар рақамҳои ватсапшон 24 соат кор мекунад. ҳатман аз номи сомонаи мо гап занед, арзони хубам мешавад. дӯстони азиз, марҳамат, дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълонигаримон комбайни фурӯшӣ аст. солаш 2005 солай. документҳои солонааш ҳастанд. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нархи комбайни шерунар 75,000 сомониш мега. ина дӯстони азиз, бо нархи арзон метавонед харидорӣ кунед. боз аз номи сомонаи мо арзон теҷи салом расонед. иншоалло ки савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин техника. дар рақамҳои 952 210 02 87 метавонед ба ҳамин рақам муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷи салом расонед. дӯстони азиз, чӣ намуд техника ягон яъне ки дар кортон бошад, ҳатман дар комментария бинависед. ҳаракат мекунем ба шумо кофта бари шумо пешкаш кунем. инак мегузарем ба 10-умин эълони имрӯза. пресс-подбош дӯстони азиз аз тарафи подписчикон, яъне ки пресс-нарои карданд ки солаш 1999 солай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дар беҳтарин ҳолат. балонош 80% ҳастанд. 1999 солай. қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ дар Кӯйбеш мебошад. нархи пресс-подбошки шерунар 50,000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад. савдо дар назди ҳамин пресс-подбошик. рақамҳои расийскиш ватсап дорад. метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашонро аз худашон пурсон шавед.
дӯстони азиз, 11-умин эълони моҳ Daewoo Nexia 3 соли 1996 мотори объёми 1.6 литраи, коробкаш механикаи сӯзиштагиаш газу бензин кор мекунад. Мотораш инжектор, 4 та баллони пачка дорад, краскаш кабуд қарор дорад. Айни ҳол дар шаҳри Душанбе нархи Nexia Sheronar 9500 сомониш мега. нархи охиришаш фақат документҳои солонааш бучидаган. кадоме ки Nexia хар бошад дӯстони азиз, ҳолаташ бениҳоят хубай. дар рақами 909 52 0007 тариқи рақамҳои дастишон метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти пураниқашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, эълони дигариамон Daewoo Nexia 3 соли 1995 сол, мотори объёми 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолаташ бениҳоят хуб, дискҳои престижни, 4 та баллони пачка додагӣ, краска дала, несаи мотори коробка ходовои 100%. хулас мошина гуфтагӣ ки хеле меҳнат кардагем. кадомое ки ради интерес занг бизанед, илтимос занг назанед беҳуда, конкретни харидорҳо метавонед занг бизанед. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи Nexia Sheronar 17500 сомониш мега. 4 та баллони пачка дорад. мотори коробка ходовои 100%. дар рақами 007 22 58 18 метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо мошини фурӯшии Opel Astra дар кузуфи седан мебошад. соли 1996, мотори объёми 1.6 литраи, коробкаш механикаи, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин гуфтагӣ ки дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. 4 та баллони пачка, хулас мошин беягон расход, мотори коробка ходовои 100%, краскаш навкадагӣ ба кор тайёрай, газу бензин кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 40000 сомониш мега. боз гуфтагӣ ки биё аз пеш бибин, савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин седан гуфтагӣ. дар рақамҳои 557 11 77 77 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирон эълон аст ки Mercedes C-ки простои соли 1998, мотори объём 1.8 литраи, коробкаш механикаи, газу бензин ҳардуш кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мотори коробка гуфтагӣ 100%, баллонаш 70-80% ҳастанд. краскаш серебедисни қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сечкара хулоса объёмни кадагай, нархаш 48000 сомониш мега. дар рақами 949 91 99 90 метавонед занг бизанед. шербачо боқӣ сарбаланду хонавод бошед. лайквара фаромӯш накунед. дар канали Арзон ТЖ подписатсия кунед, чунки дастгирии шумо пешрави мост. худованд нигаҳбонатон бошад. хайр дӯстони азиз.